салом алейкум. Бо сарпарасти Муҳаммади А хостем якчанд моддару дасти кӯмакро илкунем ва ирӯз мо иншоалло дар магазин қарор дорем ва худо хоҳад иншоалло бурда мерасонем ба он моддарон ва онҳое ки кӯмак ниёз доранд марҳамат муроҷиат кунем. силкаи Муҳаммади А дар таи видео закрипит карда мешавад ва рақамҳои телефони ватсапаш закрипит карда мешавад ва рақамҳои телефони маки дар ӯ ватсап аст закрипит карда мешавад ва онҳое ки ҳақиқат ба хӯрока ниёз доранд ёрдам мерасонем иншоалло ва он нафароне ки барои приколу барои ради хайп ҷамъ кардан ба мо муроҷиат мекунад, илтимос як бори дигар ҳар минуту соат ғам натен. мо ҳақиқат он нафароне ки ёрдам мекунем дар ҳақиқат ниёз доранд рафта мебинем, аз аҳволшон хабардор мешавем ва худо хоҳад дасти кӯмаки мерасонем. боқи видеоро тамошо кунед иншоалло ва фикру ақидаи худро дар таи комментария нависед. салом алейкум бинандагон, салом алейкум дӯстои ҷонӣ, онҳое ки дар мулки ғарибиянд. худо аввал ба ҳама шифои комил битад ва он нафароне ки мехоҳам ки дар шаҳри Санкт Петербург кӯмак талаб мекунанд, мо розием. марҳамат нависед дар таи видео, мо обязательно айҳоли шумо хабардор мешем. вали бародармон Муҳаммади А дар канали ютуб ина хайр кестай ёрдам кестай ба одамое ки ба мо гап мезананд, муроҷиат мекунанд ва муҳаммаҷона чие ки ту гуфти мо овардем ва ина сухана ба апа метем. акн намехоҳем ки модари тоҷика рӯша дар навор бигирем, камам боша ёрдам кардестем. сухана ба модари тоҷик метем дар ҳаққи ғарибон, дар ҳаққи Муҳаммад, дар ҳаққи ҳамун хайркунандагоне ки хайр кеста як дуо метаву ва мо аз паси кори худмон бомешем. онҳое ки мехоҳанд ки мо ба шумо кӯмак кунем, марҳамат нависен, изон накашен, барое ки як касаре ҳастад ки рости гап фақат муҳоҷирони меҳнатӣ мусулмоно бекорхонанд, афсалин ҳама кор кестай ва мо зинда ҳаёт бошем. иншоалло дасти кӯмаки худро ба шумо мерасонем. апаҷон сухан ба худат ягон суханӣ дошта бошӣ гуфтан гугу нишон мода метавон хеле гап зад. апаҷон зудта ба навора мегӯям хеле гап зад. аъузу биллаҳи минашшайтони раҷим. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. аллоҳумма инна настаинука ва настаъбика ва настағфирука ва нуъмину бика ва натаваккалу алайка ва нусни алайкал хайр. аллоҳ худоё худовандо Муҳаммад хайри кардагита ба даргоҳаш қабул гардона. худоё ай фарзандот серат куна, дасти кама набинӣ ки дар ҳамин рӯзи тангӣ дасти моро гирифтӣ. худоё баракат аида зиёд куна. амин. аллоҳу акбар. боқӣ дар амони худо бошен. комментарияи шумо дар таи видео нигоҳбонам. боқӣ дар амони худо.